ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар ноҳияи Ёвон, болои почта 1.5 километр айвокзал ва пешкаши шумо ҳамин ҳавлии фурӯширо мекунем. Дӯстони гиромӣ, дута дарвоза дорад. Ина марҳамат якум дарвозаш ва аз ин тараф боз дарам дорад. Ва хотиррасон мекунем ки 2 метр замини назди деволи ҳавлӣ аз ҳамин ҳавлӣ мебошад. забори ҳавлиам аз 3 метр дарозтара. бисёр бад гап намезанем, рафтем. наворо ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед бинои зебо мебошад ва даруншам нав ремонт кардагиам. 7.5 сотих замин ва 8 дар хона, 4 хонаш ремонт доранд, ремонти нав, 4 хонаи дигар бе ремонт, яъне коробка мебошанд. документҳо ҳамаш 100%, свет ва обам ҳама вақта мебошанд. дар вақти навор ҳар як краника кушода напори оба нишон медем. бисёр бад гап намезанем, рафтем. дар ин бино 4 ҳуҷраи истихоматӣ, 2 калидор, 1 ҳамом ва такхона, яъне подвал ҳаст. ҳама хонаҳо ремонти нав доранд. дар ин тараф подвал ва дар ин тараф бошад дари меҳмонхона. акнун мегузорем ба хонаҳои беремонт. як абзор мекунем аз берун. дар ин бино 1 калидор, кухни ва 2 ҳуҷраи истихоматӣ. дар ин тараф бошад агарод ва дар ин ҷо бошад дегдонхона, ҳамом ва ҳуҷҷатхона. ва аз хафои ҳамин девор дӯстони азиз боз хонаҳо ҳастанд. 2 дар хона, ҳуҷҷатхона, ҳамом, калидор ва дари алоҳида дорад аз берун. себти ки времени дорад, канализатсияам ҳаст. хулас шароитҳои ҳавлӣ бениҳоят шароитҳои хуб мебошанд. ва чӣ хеле ки гуфтем, свет ва об ҳама вақта мебошанд. ҳозир напори оба нишон медем. навормона аз ҳамин бино сар мекунем. дар ин бино дӯстони гиромӣ 4 ҳуҷраи истихоматӣ, ҳамом ва 2 калидор ҳаст. марҳамат якум ва дуюм калидор. назди дари хонада бошад якум вайфай, дуюм гиш дар меҳмонхонае ки дараш аз берун мебошад ва 3 шотчик. таги шотчикҳо да бошад. шотчики слаботочковӣ барои интернету тв. ҳар як хонада кабел рафтагиай, кабели интернету телевидение. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳамом ва дар ин тараф бошад сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. чорум ҳуҷра меҳмонхона мебошад, дараш аз берун. марҳамат аз якум ҳуҷра сар мекунем. тамошобинони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки хонаи нав ремонт кардагиам. свети доимӣ дорад. оба бошад аз даруни район овардагиан, обам доимӣ. акнун мегузорем ба дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. ҳуҷҷатҳои хонаам ҳамаш 100% қоидавӣ, ягон проблема надорад. заборои хона, яъне деволои хона нехтараш бигем, аз 3 метр зиёдаи баландишон. масоҳати худи ҳамин бино дарозиш 12 метр, паҳмиш 10 метр мебошад, яъне ки 120 метри квадратия масоҳаташ. акнун мегузорем ба ҳамом. мошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки диден напори оби ҳавлӣ баланд мебошад. ҳозир напори оби ҳамин биноям нишон медем. дар ин тараф дуюм калидор ва сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. адреси хона ноҳияи Ёвон, болои почта, тақрибан 1.5 километр айвокзал. дар назди хона бошад, ҳама чизои зарурӣ ҳаст. ҳавлӣ времени септик дорад, канализатсияам дорад. акнун мегузорем ба такхона ва 4 ҳуҷраи истихоматӣ.
мегузарем ба меҳмонхона. охирон ҳуҷраи истиқоматие ки таъмир дорад, баъди сёмкаи ҳамин ҳуҷра мегузарем ба хонаҳое ки беримон мебошанд. ва дуюм вайфай гуфтагимон. хотиррасон мекунем ки ин бино, яъне биное ки хонаҳош ремонт кардагиянд, бо ғишти пухта сохтагиянд. 1.5 ғишт қади чиндагиянд, бениҳоят зиёд ғишт рафтагиянд. пушти хона дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, ҳамин девола соҳиби хона худшон бардоштагиянд, ҳамсояи булугӣ ҳақшонро надодагиянд. барои ҳамин кадоме ки ҳамин ҳавлия мехарад, боз махсус маблағи ҳамин девола аз ҳамсояи булугӣ мегиранд. бари хона. хеле ки дар саршавии набур гуфтем, ҳар як краника кушода напори оба нишон медем. тамошобинони гиромӣ, септик дорад. даруни септикда 2 метр чуқурӣ кандагиянд, битанироват кардагиянд 50 сантиметр. чихеле ки гуфтем, временни септик ҳаста, канализатсияам ҳаст. оби 4 краникам нишон медем. сиёмка як қисми ҳавлӣ ба анҷом расид. акнун мегузарем ба хонаҳои беремонт, яъне коробка. кухни, панҷум ва шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо боз як калидори калон аст ва агарод. аз кухни сар мекунем. фундаментҳои ин хонаҳоро 1.60 рехтагиянд, а 1.60 зиёдай кам нест. панҷум ҳуҷра ҳавли обши 8 дар хона дорад, 4таш ремонт доранд, 4таи дигаш беремонт. мегузарем ба шашум ҳуҷра. сиёмкаи дуюм биноам ба анҷом расид. акнун мегузарем ба сеюм бино. дар ин бино бошад дегдонхона, ҳамом, сауна ва ҳоҷатхонаву таҳоратхона. аз хафои ҳамин деворам дӯстони азиз боз хонаҳо ҳастанд. 2 дархона бо ҳоҷатхонаву ҳамом ва калидор. боз дари алоҳидаам дорад. марҳамат, аз дегдонхона сар мекунем. фундаментҳои ин хонаҳо 1.40 рехтагиянд, монолит рехтагии гирдунавош 50 сантиметр. ҳамом, сауна, ҳоҷатхона ва таҳоратхона ба оянда бояд перегородка мешуд. акнун мегузарем ба 4 бино. дари алоҳида дорад. ин дара дар аввали навор нишон додагӣ будем. дар ин ҷо бошад калидор. якум ҳуҷра, дар ин ҳуҷра боз ҳоҷатхона ҳаст, дуюм ҳуҷра ва ҳамом. марҳамат, аз якум ҳуҷра сар мекунем. ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ. фундаментҳои ин хонаҳорам 1.40 рехтагиянд. ва чихеле ки мебинем, дар даруни ҳамин ҳуҷра боз ҳоҷатхона ҳаст. ин хонаҳоро метавонед ремонт карда ба иҷора супорен, чӣ ба ки алоҳида дар доранд ва ҳар моҳа даромад гиред. охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳаштум ҳуҷра. ва ин ҷо бошад ҳамом. нархи хона дӯстони азиз 460 000 сомонӣ, 40 700 доллар ё ин ки 3 миллион 87 000 рубл. нархи хона боз арзон ҳам мешавад. алиш ба хона дар ноҳияи ёбон намешавад дӯстони азиз. фақат фурӯшӣ ё ин ки алиш дар шаҳри Москва агар ягон хона бошад
мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, WhatsApp, Imo, Telegram, Viber, хулас ҳама чиз ҳастак. 24 соат кор мекунанд. Марҳамат, занг зада маслиҳат кунед, аз номи канали Dom TJ гап занед. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 7.5 сотиқ замин, 8 дар хона, 4таш ремонт дорад, 4таи дигаш беремонт мебошад. Адрес болои почта 1.5 километр Айвокзал. Свет ва оби доимӣ дорад, ҳуҷҷатош 100%, ҳама шароитош беҳтарин мебошанд. Марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша хайру хуш мекунем. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.